ҳар сол ҳазорон нафар муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишвар берун рафта аз пайвандон дур шуда дар бораи солимии хеш андеша намекунанд. ҳарчанд ҳеҷ кас аз алоқаи тасодуфӣ эмин нест. чун ба ватан баргаштанд ба сӯи азизони хеш мешитобанд. аммо як чизро ба гӯшаи фаромӯшӣ набояд супурд. барои он ки ин хушнудӣ бароятон ба бадбахтӣ табдил наёбад, ҳатман саломатии худро ташхис кардан лозим аст. мутобиқи омори расмӣ, ҳар сол шумораи нафароне ки гирифтори бемориҳои сироятӣ ки ба воситаи алоқаи ҷинсӣ мегузарад, аз он ҷумла вируси норасоии масмумияти одам ВИЧ/СПИД меафзояд. ҳар яке мо бояд донем, дар отоқҳои дӯстона барои муҳоҷирони меҳнатӣ ва аҳли оилаи онҳо ки дар аксари ноҳияҳои кишвар фаъолият доранд, дастрас намудани маслиҳати мутахассис, гузаштан аз ташхис ва табобати бемориҳои ба воситаи алоқаи ҷинсӣ сироятшаванда бепул ва махфӣ аст. маълумоти иловагиро тавассути телефони боварӣ 935 600 500 пайдо кардан мумкин аст. ҳар яке мо набояд фаромӯш кунем, пешгирии сироят ҳифзи саломатии худ ва наздикон мебошад.